Дуруд, эй духтари зебои деҳотӣ. Дуруд, эй духтари зебову нотакрори деҳотӣ. Туро шояд чу ман ҳаргиз намедонад касе дар моварои даҳр. Дилатро хуб медонад. Дилатро борҳо бишкастаанд, аммо намедонанд, афсӯс, ки лабрези сафову ишқу армон аст дили поку наҷиби ту. Туро бас дидаанд лоиқ ба бемеҳрӣ, ба бераҳмӣ, ба ранҷу дардҳо, аммо ту ҳаргиз лоиқи инҳо наӣ, бовар намо. Он рӯзҳо, он лаҳзаҳои талху ғамангез мисоли баргҳои зард мерезад. Дарахти лаҳзаҳоят мешукуфад бо хушиву рӯзҳои неку нотакрор. Туро, эй духтари зебову нотакрори деҳотӣ, шикастанд борҳо, сад борҳо бо дарду ранҷу ҳасрату андӯҳ, вале ҳаргиз касе нашкаст ва натвонист то ки бишканад ғуруратро, виқоратро, шукӯҳу шавкату покиву имони туро ҳаргиз касе нашкаст. Умедат ҷовидона пар занад дар олами зебо, дилат саршори ишқу меҳру покӣ аст, вале ин ноаён аст дар нигоҳи одамон пушти ғубори нотавонбинӣ. Дуруд, эй духтари ноошнову дилшинос, эй духтари пурнози деҳотӣ. Дуруд, эй духтари шӯху ҳамеша саркашу дилошно, эй духтари зебои деҳотӣ. Туро бо иффату бо исмату бо покиву бо қалби ноёбат, туро бо худшиносиву вуҷуди поку зебоят, мисоли қуллаҳои кӯҳҳои деҳа дар авҷу фарози зиндагӣ поянда мебинам. Ту бо ноошноият басе дилошно ҳастӣ. Ту баъди ин ҳама афтодану сад пора гаштанҳо ҳанӯзам устувору пойбарҷоӣ. Туро, эй духтари деҳотӣ, мехоҳам, ки то ҳастӣ ҳамеша комрон бошӣ, ҳамеша отифу зебову нотакрор, ҳамеша аз бадиву нохушиҳо дар амон бошӣ. Туро бо он чӣ ҳастӣ дӯст бояд дошт ва медонам, ки дар паҳнои даҳр, дар лаҳзаҳои рафтаи ин зиндагӣ, рӯзе Худо бар он чӣ мехоҳӣ, ба он чӣ дӯст медорӣ, туро хоҳад расонд. Ва медонам, ки хушбахтӣ насибат ҳаст аз қисмат. Ту бовар кун, ҳамин ҳоло, ҳамин рӯзҳо ту бо буду набуди зиндагӣ хушбахт хоҳӣ шуд. Ту дар ин зиндагӣ хушбахт хоҳӣ буд. Ту дар ин зиндагӣ хушбахт хоҳӣ буд.